Салом дахтарои хушрӯ, салом апаҳо, салом подписчикои наву кӯҳна, салом ба ҳама. Дахтаро ҳози якҷоя киртаи крестьянкаи детски медӯзем. Дарозиш 53 сантиметр, кушодиш 25 сантиметр. Ин рости гап а як куртаи пӯшидагӣ кандем ака крестьянкача детски медӯзем. Ана пешакша мегирем 13-14 сантиметр, хати рост мекашем. Баъд ҳамин хел айроси хати кашидагитон поён 4-10 сантиметр мекашем. хати рост. Обхват груди 20 сантиметр. И барои кӯдакои 3,5 сола где-то ҳамикаши 3,5-4 ҳар майда ҷинсак буд авайда бухушр омад. Ан акнун таги кашро мекашем полукруг. Барша боша камакак духтаро трапеция мезанем, ростаки бад не хе кушодтаракш мезанем. Лави доманшам полукруг, кулула шакл, гирд шакл. Чӣ хеле ки маро фаҳмидин, чӣ хеле ки худтон фаҳмидин. Ан акнун ба ҳамун хатои кашидагитон мебирин. Рости габи куртаи подростковый буд прямой, мо ҳавая кандем, бо ба гӯдаки майда гирифтем, крестьянкача духтистем, пораш карда ҳозир медӯзем, насиб карда боша. Ҷа эзоршам баромадаги ай эзорш эзор медӯзем, ай курташ куртача. Ана таи кашам мебирем. Ана тайёрша бинен чӣ хеле омад духтаро. Ҳозир остин акнун пора мекунем. Яъне гирифта остинакора тунук мекунем. Дарозии остин ман 20 сантиметра, кушодиш ҳамин чӣ хеле ки обхват грудиро гирифтем 20, анам 20-21 бо ай баш то 21 сантиметра мемонем. Зиёдтиша нимир гашт, рости гап зиёдтия. остинам дарозтар гире духтаро чӣ кор намекунад. худтонда чӣ хеле ки маъқул боша. Метавонед ки остин дарозакш кунед ҳолам. Чӣ хеле ки акнун остин ҳаста, чӣ хеле ки таи каша бурдем, ду остини так боло ба боло мондагиам ҳамихе мебирем. Ана тайёр шуд. ҳозир дар чихе буридагиша ман дар шумо нишон медиҳам ва чихе дар қад часпонданашам нишон медиҳам. Бо диққат гӯш кунед духтаро. Остини буридагимонам хеле тайёр меша. дута. Ана акнун як таашро мегирем, як пешакша, пуштаги фарқ надорад, ҳардуш яхелан. Як тааша амихе монда, остинора аввал остин мечаспонем. Ана духта авирлок мезанем, як тараф карда бо и тарафша мечаспонем. Мана духтаро алка ман духтам, духтагиша ба шумо нишон медиҳам. Авирлок задам, тайёр кардам, ана ки тайёр шуд. Ана ки дуюмша чихе мечаспонем. дуюмша дар болош мемонему, тарафи дигаришам мечаспонем, тарафи ҳамун гирдиша мечаспонем. Ҳамин чихе ки остинау тарафша часпондем, и тарафи мондагиша буда и тарафи остин мечаспонем. ҳарду тараф ҳамин корро иҷро мекунед. Дар ҳарду тараф строчка зада авирлок мезанем. Ана тайёр. бинед ман чихе часпондам. ана баъде ки остинои ҳар тараф часпондем, аввали аввал лави остина туғри мекунем. Лави остина ҷои резин тайёр мекунем.
баъд резин чени дастаки кӯдака чен мекунен, резина мегзаронен. вақте ки аввалша гузаронед охирша ҳатман закрепка монед ки кушода нашава. ай тараф ки бироварден сӯзанатона и тарафшам закрепка монед. дуюм тарафшам ҳамихе мекунем духтаро. лаби остина та мекунем. бо ҳамихе резина гирифта и тарафшам ҳамихе медӯзем. ман рости гап ка духтарако крестьянка дӯз нестим. Крестьянка напӯшидам ҳеҷ вақт. духтагӣ набудам. Хай бо бисёри баъд смс нависондан ки илтимос крестьянка дӯзиро нишон тиҳед. Шумо ҳамин размерҳоро бо метавонед як 3-4 размер калон карда бо як 3-4 сол кӯдакода мисол калонакода бидӯзен. ана лави боло даҳани киртара аввал и қакша 1 сантиметрша як қат карда медӯзен. пас аз он баъд строчка мерен то ҷои духтагитон омаден ҳамҷое намедӯзен, оҷа ҷои резингзарония. ана дарзора боша ҳамаша як тараф хол кунед. анам хел тарафи усын мақсад чихел ки ман чилик нишон дисам ҳамун тараф, барое ки вақти сӯзана шумо мегзаронед сӯзан рафта да ҳамунҷа рис накна. ҳамаш як тараф ҳамин як равиш қати хол меравада. и тарафшам ҳамин хол мекунен. гирдо ба гирд мақсад дар он ки вақти сӯзана айсин дар он гузаронданда сӯзанак маҳкам накна, дани ҳамунҷа рис накна. резинам метавонем ки резина сразу пешакӣ набрину. резина ки гузарондем дар тана чен кунед, чанд қа маъқулатона кушоду тан кунедша. ҳамин киртаи крестьянка дӯзӣ рости гап дар намедонам мумкин 15 минута бидӯзиша. гуфтастам ки агар ки кӯдактон 4 сола бо 5 сола бошад камакак бо шумо обхват грудия мисол 20 не обхват грудия метавонем 25 кунен, дарозира 50 не метавонем дарозира 60 кунен ё 63 ё пешаки кирта где-то 13-14 не 15-16 кунен. инам хеда 1 сантиметри 2 сантиметри калон мекунем. бо меша кӯдакҳои камакак размерҳои калонда духтанда. барое ки бисёрош мегӯяд резина мегзаронум даҳани киртам кушод меояд меғалта. и ҳамун киртаози и кирта ҳамихе тангаки хуш мебояд ки ранги меги пешаш чоркунҷае. ана резина гузарондем ак сар ба сар карда иноя мустаҳкам медӯзем ки накана ё кушода нашава. баъде ки резинша гузарондем ҳамаро тайёр кардем акӯ қаддора медӯзем. ду бари киртая медӯзем. баъде ки духтем оверлок мезанем. дар охир боша ҳама поёниш мемона. поёни киртара ман чихел закрутка духтагӣ будам. лави домана барои гуфтан ки бисёриёмон медӯзем лави доманмон хе тог хӯрда мебиёяд. ба як киртада ман нишон додам ки чихел духтан дар кор. ҳозир инам ҳамихе медӯзем. аввал як қатор майда карда медӯзему. пас аз он баъд дуюм қаторша. дуюм қатор чихеле ки ховрава хеле зиёдтӣ намебарем. ҳатман аввал дарзотона мустаҳкам кунем барои кушода шуданаш мумкина. ана як қатор лави ҳамин кирта 1 сантиметр даже та мекунем лавакш қатӣ медӯзем. ҳамин бисёриё савол метиҳанд ки мисол апа киртаи халатдор. рости гап халатдор ҳамин ҳозир роҳи осона ёд гирифтагиам бисёр дӯзанду киртаи прямоя пора мекунану барша ҳамин мобайша чок мекунанд. чоки карден ҳамин ҷои тугмамонак рост кунед даҳани киртаро обработка кунед мешава халат. ана як қатора ман духтам. дуюм қаторша чихеле ки чанд сантиметр ки худаш хоб мера ҳамонқадр зиёдтӣ не. баъд старайся кунем ки чиликотон қад чихел ки ман қапида истам ҷои ваёр ҳамҷора бояд хеле каҷала тог хӯрдагӣ навояд. шумо чиликотон қати рост кунед хушрӯ карда. ё ки абая мегӯянд дӯзен. духтарои хушрӯ мегӯянд ки абая дӯзен. абая духтарон ҳамон киртае ки
прямой пора мекунам ку медузам тоҷикӣ ба мегум кушод ё тангш кунем мамурам хе кушод кунем ваям ҳам табанша чок карда гирдобагирд тасма мемонем меша абая ман бинед духтарако чӣ хел хушрӯ омад даҳани кирташ тангакак ҷамъ гир яъне кӯдак 3,5 сола хай амиқамад оли эзорчашам ҳаст насиб карда бошад эзорчаеро медузем қафо намегарда